IGF World Tour medalist Temur Rahimov. Andy Grandas, Kuba. مبارزه برای به دست آوردن مدال برنج در بازی المپیک تیمور رحیموف باز یک کوشش دیگر از کمر رقیب میگیرد و از پای میافتاند اندی گراند رو اینجا و زهر یک به نام تیمور نوشته میشود. منم داراترین آدم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم медали олимпира ба даст овардан чико кардан дар курад? Машқ кардан дар курад, чанд сола меҳнат, чанд сола азоб. ҳамин хел медал гирифтан осон нест. барои ин шабу рӯз меҳнат кардан дар курад, тоқат кардан дар курад, гапи мураббиро гирифтан дар курад, раҳи рост навудан дар курад, мактаба хушрӯ хондан дар курад, басавод будан дар курад, ба одоб будан дар курад. баъд чӣ меша? медал меша, натиҷа меша, обрӯ меша. ҳар як одам бояд дар пеши худ мақсад гузорад. вақте варзишгар ҷудокор ба толор меояд, ҳадафи ӯ, нияти ӯ бояд чӣ бошад? чемпион шудан бошад, қаҳрамон шудан бошад. барои ҳамин бачаҳо вақте ки омадем, насиҳати мо чи аст? омадем варзиша бояд дӯст дорем, аз таҳти дил машқ кунем. нияти мо обрӯи миллата бардоштан аст. теймур раҳимов мехоҳад насли нави ҷудоро дар ноҳияи рӯдакӣ омода созаду ба майдонҳои касбӣ барорад. маълум аст ки ӯ имрӯз мавриди таваҷҷӯҳи кӯдакону наврасон аст ва суханҳояш ҳатман ки ангезаи бештар хоҳанд бахшид. ман умед дорам, боварӣ дорам аз шумо ки шумо метавонед ба ҳар як дастовардҳои боло биравед. асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон варзиши тоҷика, варзишгарои тоҷикистона дастгирӣ карда истода. ин барои мо як рӯҳиямона бояд баланд бардорад. мо чӣ кор кунем? парчамона дӯст бидорем, ватанона дӯст бидорем, аз таҳти дил меҳнат кунем, баъд ҳамаш нағз мешавад. бачаҳо, ман шумода боварии комил дорам. фаҳмидастем? суҳроб абдураҳмонов ки теймур раҳимовро то бозиҳои олимпӣ бурд, имрӯз даҳҳо наврасону ҷавонони ноҳияи рӯдакиро дарси ҷудо меомӯзонад. дар ин миён теймур раҳимов низ бо истифода аз таҷрибаи ғанияш ба хоҳишмандон тамрин медиҳад. дар яке аз вохӯриҳо асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ман таъкид карда буданд ки бояд мо насли наврасро, ҷавононро тарбиятем, шогирдони бонангу номус омода кунем, ба воя расонем. зеро вақте сарвари давлат, пешвои муаззами миллат ин суханҳоро ба ман таъкид карда гуфтанд, ҳамчун падар, ҳамчун як насиҳат карданд ки бояд ту шогирд тарбия кунӣ ва ман тамоми нерӯи худро, тамоми ҳастии худро барои омода намудани
насли наврас ҷавонон бояд мо омода кунем ва ман низ омода ҳастам таҷрибаи ғании худро, таҷрибае ки имрӯзҳо ман аз арсаи ҷаҳонӣ ба даст овардам ба ин шогирдони бонангуномуси ин ватан, ин диёр меомӯзонам ва бо боварии комил гуфта метавонам ки дар ояндаи наздик аз байни шогирдон як чеҳраҳои шинохта пайдо мешаванд ва обрӯи миллатро баланд мебардоранд. ما نوارسان خوشحال هستیم که در این تالار با تیمور رحیموف مشق میکنیم و آینده مثل تیمور رحیموف میشویم و نام وطن را میبرداریم. من یک سال شد که اینجا میایم و یک بار مسابقه رفتم، جا نگرفتم. هفته دیگه مسابقه است، میخوام جای یکم را بگیرم. Фасечка начну. ҳар гоҳе ки ин наврасон рӯ ба рӯ бо чунин паҳлавони муваффақ тамрин мекунанд, албатта ки орзу умеди қаҳрамон шуданро мекунанд. ман худам дар ҳамин машқ шавқ доштам ва омадам дар ҳамин толор машқу тамринҳо карда истодам бо мақсаде ки ман бояд чемпион шавам. машқҳои мо дар ҳамин толор хуб мегузарад ва мо кӯшиш мекунем аз Теймур Раҳимов як чи омӯзем ва ёд гирем. Ҳама вақт мо онро тамошо мекунем ки чӣ хел усулҳо мекунад ва мо онҳоро ёд мегирем. Теймур Раҳимов баъд аз як муддати таваққуф дубора омодагиҳои худро шурӯъ кард ва бо азми қавӣ сӯи муваффақиятҳои навбатӣ қадам мегузорад. баъд аз бозиҳои олимпияи Париж 2024 муддате аз тамринҳо ман озод будам, зеро роҳе ки мо тай намудем роҳи бениҳоят вазбин буд, меҳнати чандин сола буд. баъд аз чандин солҳои бетанаффус, тамринҳои пайдарпай мо тавонистем медали деринтизори бозиҳои олимпиро ба даст биёрем ва муддате танаффус кунем ва хушбахтона дубора ба майдон ба тамрин мо баргаштем ва ҳадафҳо, мақсадҳои навро дар пеши худ гузоштем. ҳар як варзишгар бояд пеш аз шурӯъ намудан бояд як нақша, як ҳадафи худро гузорад ва имрӯзҳо хушбахтона мо бо мураббиам Суроб Абдураҳмонов роҳе ки имрӯз мо нақша гирифтем тай намуданро интихоб кардем, қаҳрамонии ҷаҳон мебошад.
соли 2025 мо нақша гирифтем ки дар чемпионати ҷаҳон ки дар шаҳри Будапешти давлати Венгрия баргузор мегардад, омодагии хуб дида дар он ҷо як натиҷаи хубе ба даст биёрему парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорем. қабл аз бозиҳои олимпӣ реҷаи машқи мо дар як рӯз 3 маротиба буд ва айни ҳол бошад баъд аз оҳиста оҳиста ба ҳамон формаи идеалии ҳар як варзишгар барои хуб омода шудан машқро айни ҳол дар як баст шурӯъ намудем ва дар ояндаи наздик ҳаракатҳову тамринҳоро зиёдтар мекунем. ноҳияи рӯдакӣ аз гузашта то имрӯз бо паҳлавонони муваффақаш гирди забони ҳамагон аст ва албатта хурду бузурги ин минтақа ба гӯштин таваҷҷӯҳи зиёд доранд. Темур Раҳимов ҳангоме ки аз бозиҳои олимпӣ бармегашт, тамоми мардуми ноҳияи рӯдакӣ ба пешвози ӯ баромада буданд ва албатта ин муваффақият садҳо кӯдакону наврасони дигарро ба сӯи варзиш овард. ман амакиам Зиёдулло Негматов, Нурулло Негматов, Сайфулло Негматов ва падарам Сунатулло Негматов мебошад. Ман оилаимон ҳамаш паҳлавон мебошанд ва онҳо маро ба майдонҳои гӯштингирӣ бурда ман шавқ карда ба гӯштин даст овардам ва ман мехоҳам ки медали бозиҳои олимпиро ба даст орам. барои ин аз ҳозир ман кӯшиш мекунам, арақ меразонам ва завқамро ба гӯштин зиёдтар карда медали бозиҳои олимпиро ба даст бояд ман орам. ғунчаҳои наврӯстаи ин толор аллакай самар оварданд. 2 соли охир дар миёни наврасон аз сабқатҳои шаҳриву ҷумҳуравӣ чанд тан аз дастпарварони ин толор нишонҳои гуногунро ба даст оварданд. мо бо наврасон суҳбат менамоем. онҳо аз ҳамин натиҷаҳои Темур Раҳимов дида хеле хушҳол ҳастанд. ба онҳо як шавқу рағбате мешавад. онҳо ҳиссиёти худро зиёдтар менамоянд ва ба машқҳо сахттар аҳамият медиҳанд. наврасони толори мо дар бисёр мусобиқаҳои дохилӣ ва минтақавию ҷумҳуравӣ бисёр фаъолон иштирок менамоянд ва ҷойҳои намоёнро ишғол менамоянд. ба наздикии наврасони мо дар ноҳияи Ёвон мусобиқоти байни наврасон баргузор гашт ки 8 нафар наврасони дастаи толори аз толори мо дар он ҷо иштирок карданд ва 8 тои онҳо сазовори ҷойҳои намоён гаштанд. ман худ ки варзишгар ҳастам ва ин боиси ифтихор аст ки мо дар як толор бо Темур Раҳимов машқу тамрин менамоем. ин як хёл мекунам орзуи ҳар як ҷудокор аст ки бо як ҷудокори машҳуру шинохта машқу тамрин кунад ва мо Темур Раҳимовро ҳамчун мураббӣ қабул намудаем. аз ӯ ҳар як нозукиҳои ҷудоро, нозукиҳои гӯштинро меомӯзем. ӯ ба мо меомӯзонад ҳар як нозукиҳои ҷудоро.
ҳадафи ҳар як варзишгар ин толор мақсади он аст ки номи ватани худро баланд бардорад. барои ҳамин мо шабу рӯз кӯшиш мекунем ки ба орзуҳо мақсадҳои худмон расем. албатта мо ифтихор мекунем ки бо чунин паҳлавонон машқу тамринҳо карда ин рӯҳияи моро баланд мекунад. темур раҳимов ба ҳайси як паҳлавони муваффақ ба хазинаи музаффариятҳои варзиши меҳан дастовардҳои назаррасро ворид намудааст. махсусан дар замони соҳибистиқлолӣ аввалин шуда маҳз темур раҳимов аз мусобиқоти гранд-слам медали тиллоро ба даст оварда исми худро дар қатори беҳтаринҳои ҷаҳон сабт намуд ва 2 сол пай ҳам дар раддабандии ҷаҳонӣ дар зинаи аввали сангинвазнҳои сайёра қарор дошт. ҳамзамон темур 4 медали нуқра ва 4 медали биринҷии мусобиқоти гранд-сламро ба даст оварда дар миёни ситораҳои ҷудо ё мусобиқоти мастерс 2 маротиба барандаи нишонҳои нуқра гардидааст. дорандаи нишони биринҷии чемпионати ҷаҳони ҷавонон ва 2 нуқраи чемпионати осиё миёни бузургсолон мебошад. дар 19-умин бозиҳои осиёӣ темур раҳимов барандаи медали нуқра гардида дар гран-приҳо низ ҷоизадор аст. дастоварди бузурги ин паҳлавони номошнои кишвар медали биринҷии бозиҳои олимпии Париж 2024 мебошад ки ин музаффарият заҳмату кӯшишҳои чандсолаи темур буд ва билохира тавонист ки барои мардуми тоҷик лабханд биёраду дар феҳристи ҷоизаҳояш медали биринҷии бозиҳои олимпиро замн намояд. имрӯз темур раҳимов тамоми кӯшишу талошҳои худро барои музаффариятҳои навбатӣ равона кардааст. мушкили асосие ки имрӯзҳо фикр мекунам дар тамоми ҷаҳон аз дар вазни сангинвазнҳо ки ман зиёда аз 100 килограмм хӯозмоӣ мекунам, дар ҷамъи 100 килограмм ҳарифони пурқувват вазбин ба ман дар кор аст ва барои ман имрӯзҳо ки машқро шурӯъ мекунам ин хел ҳарифон бениҳоят муфид аст, дар кор аст ва дар ин толори барҳаво Шарифҷон Назриев ва бародарам Улуғбек Раҳимов ва Беҳрӯз Абдураҳмонов ки инҳо ҳам бародарон ҳастанд, ҳам шогирдон ҳастанд ки барои омодагии ман дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ кӯмак мерасонанд ва дигар низ варзишгароне ҳастанд меоянд дар рӯзҳои ҳамон дар нақшаи кории мо дар кор аст, мо онҳоро ҷеғ мезанем ва ё меоянд ва бо як самимият, бо як бародарона ки
барои ин миллат, барои ин давлат ҳамон кӯмакҳои худро дариқ намедоранд, меоянд ёрдам мекунанд ва мо бениҳоят хурсанд мешавем, ки мо дар якҷоягӣ метавонем обрӯи ин миллатро, обрӯи ин давлати бииштосоро баланд бардорем.